салом тамошобинони гиромӣ, шумо дар студияи подкасти Довфилм ҳастед. Маконе ки орзуҳо ба сценария табдил меёбанд ва сценарияҳо ба ҷаҳонҳои зинда. имрӯз мо дар бораи як орзуи деринаи тамоми миллати тоҷик ҳарф мезанем. Филми таърихӣ. бале, мо борҳо дидаем ки масалан Эрон таърихи худро дар синамояш инъикос кардааст. Туркия, Чин, Ҳинд ва ҳатто ҳамсоя кишварҳои мо ҳама таърихи худро дар экран нишон доданд. чаро мо то ҳол як филми пурқуввати таърихӣ дар бораи қаҳрамонон, подшоҳон, сарзамини аҷдодӣ ва фарҳанги бузургамон надорем. имрӯз мо ба ин суол якҷоя посух меҷӯем ва ҷавобаш танҳо як ҷумла нест. ин як роҳ аст, роҳи душвор, роҳе аз 10 қадами муҳим ки ҳар қадамаш мисли санги вазнин дар раҳи мо хобидааст. имрӯз мо кӯшиш мекунем ба ин савол ҷавоб диҳем, на бо эҳсос, балки бо далел. мо 10 қадамеро шарҳ медиҳем ки барои сохтани як филми таърихӣ ҳатмист. ҳар як қадам як дунё заҳмат, як соҳаи ҷудогона, як мутахассис. аз таҳқиқи таърихӣ оғоз мекунем, ба навиштани сценария мегузарем, ба коргоҳи реквизит ва либос, ба саҳнаҳои ҷангӣ ва омодагии каскадёрҳо то ба эффектҳои визуалӣ ва кори дақиқи грим. мо ба шумо нишон медиҳем ки сохтани филми таърихӣ орзу нест. ин як фан аст, як илми мураккаб аст, як ҷасорат аст. хуш омадед ба барнома. беаҳамият набошед барномаро ба дӯстону ҳамроҳон тавсия диҳед то маълумоти бештар дар бораи синамо онҳо ҳам дошта бошанд. лайк, коммент, рафтем. биёед якҷоя фаҳмем чаро сохтани филми таърихӣ осон нест, аммо имконпазир аст. қадами якум, тадқиқоти таърихӣ. ҳар як филми таърихӣ бояд бо омӯзиши таърих сар шавад. агар мо замону воқеаҳои таърихиро дуруст нафаҳмем, филм дурӯғ менамояд. таърихро бояд омӯхт. либосҳо чӣ гуна буданд, мардум чӣ гуна зиндагӣ мекарданд, чӣ хӯрок мехӯрданд, чӣ гуна ҳарф мезаданд, шакли хонаҳо, силоҳ, олатҳои меҳнат ва дигар ҷузъиётҳои замони гузаштаро бояд дақиқ муайян кард. агар инро дуруст нишон надиҳем, тамошобин ба филм бовар намекунад. яъне барои қадами аввалро дуруст гузоштан мо бояд гурӯҳи мушовирони таърихӣ таъсис диҳем. дар бахши тадқиқоти таърихӣ на кам аз 3 то 6 нафар мутахассисон ба монанди таърихшиносон, архившиносон, забоншиносон, этнографҳо ба муддати аз 3 то 6 моҳ кор мекунанд. қадами дуюм, навиштани сценария. пас аз омӯхтани таърих, сценария навишта мешавад. барои навиштани сценарияи филми таърихӣ маълум ки сценаристи таҷрибадор ва хирадманду донандаи тамоми қонунҳои драматургӣ лозим аст. сценарияи хуб ҳам ҳақиқати таърихиро нишон медиҳад ва ҳам достони шавқовар мегӯяд. он бояд ҳиссиёт, шиддат ва ростии воқеаро дошта бошад. агар сценария заиф бошад, ҳатто актёрони хуб ҳам наметавонанд филмро наҷот диҳанд. дар бахши навиштани сценария аз 3 то 5 нафар мутахассис ба монанди сценарийнавис, мушовири таърихӣ, муҳаррир ва коргардон кор мекунанд. муддати кории онҳо аз 6 моҳ то 1 сол тӯл мекашад. қадами сеюм, рассом таҳиягар. рассом таҳиягари саҳна муҳити умумии филмро месозад. ин кас масъул аст барои ҳама чизе ки тамошобин мебинад. хонаҳо, деворҳо, кӯчаҳо, бозорҳо. ӯ бояд дар асоси таърих чунин муҳит созад ки гӯё тамошобин ба гузашта рафтааст. рассоми саҳна филмро зинда мекунад. аввалин коре ки ӯ бо тимаш анҷом медиҳад,
нақшаву тарҳи тамоми декоратсия ва муҳити филмро бояд созад. тамоми эскизҳоро бо ҷузъиётҳояш таҳия намояд. аз ҳама муҳимтарин чиз дар ин бахш доштани шаҳраки синемо ва дар дохили шаҳраки синемо доштани павилёнҳо аст. бидуни павилёнҳои бузург сохтани муҳити замони гузашта имконнопазир аст. дар бахши рассомтаҳиягар ва декоратсиясозон аз 15 то 40 нафар тахминан мутахассисон ба монанди рассомон, декоратсиясозон, устои саҳнасозҳо, ҳатто кафшергарон, сохтмончиён, арт-директор ба муҳлати накам аз 8 то 18 моҳ кор мекунанд. қадами чорум, коргоҳи реквизит. реквизит чизҳое ҳастанд ки дар саҳна истифода мешаванд. шамшерҳо, декҳо, китобҳо, аробаҳо, ҳатто сангҳо. ҳамаи ин чизҳо бояд мувофиқ ба замони таърих бошанд. агар реквизит хато бошад, филм сохта менамояд. барои ҳамин коргоҳи реквизит яке аз асоситарин қисматҳои филми таърихӣ мебошад. маъмулан барои сохтани филми таърихӣ сехи реквизитсозӣ ва мутахассисони реквизитсоз ҳатмист. дар бахши коргоҳи реквизит аз 3 нафар то 10 нафар мутахассиси реквизитсоз вобаста ба миқёси лоиҳа ба муддати аз 3 то 8 моҳ кор мекунанд. қадами панҷум, коргоҳи либос. либос бисёр чизро нишон медиҳад: замон, табақа, касб, ҳатто андешаи шахсро. дар филми таърихӣ либос наметавонад муосир бошад. либосҳо бояд мувофиқ ба ҳамон давр шаванд. ҳатто мато ва ранги либос муҳим аст. агар либос нодуруст бошад, тамоми боварӣ аз байн меравад. барои сохтани филми таърихӣ сехи бузурги либосдӯзӣ ва дастаи тарроҳону либосдӯзон хеле муҳиманд. дар бахши коргоҳи либос аз 10 то 20 нафар мутахассисон дизайни либос, дӯзанда, муҳаққиқи либоси таърихӣ ба муҳлати аз 4 то 6 моҳ кор мекунанд. қадами шашум, омода кардани актёрон. барои бозидани образҳои таърихӣ актёрон бояд омодагии махсус бинанд. шурӯъ аз аспсаворӣ то ҷангҳои саҳнавӣ бо шамшеру камону найзаҳо. ҳамчунин актёрон бояд фаҳманд ки онҳо кӣ ҳастанд, дар чӣ замон зиндагӣ мекунанд. онҳо бояд тарзи раҳравӣ, нишастан, хестан, гуфтан ва ҳатто нигоҳ карданро омӯзанд. агар актёрҳо худро инсонҳои замони гузашта нишон дода натавонанд, тамошобин ба онҳо бовар намекунад. дар бахши омода кардани актёрон аз 20 то 40 нафар мутахассисон ба монанди кастинг директор, тренинги варзишӣ, педагоги актёрӣ, устоди аспсаворӣ, устоди ҷанги саҳнавӣ, устоди ҷанг бо шамшеру найзаву камон ба муддати аз 6 моҳ то 1 сол кор мекунанд. қадами ҳафтум, омода кардани каскадёрон. саҳнаҳои ҷанг, паридан, аспсаворӣ, аспдавонӣ, заду хурд, ин ҳама бо каскадёрҳо иҷро мешаванд. онҳо бояд омода бошанд ҳаракатҳоро бехатар ва табиӣ иҷро кунанд. агар каскадёр набошад, саҳнаи ҷанг хатарнок мешавад ё сохта менамояд. каскадёрҳо филмро зинда ва тамошобоб мекунанд. дар бахши каскадёрон аз 10 то 15 нафар мутахассисон ба монанди каскадёрҳо, хореографи ҷанг, машқдиҳанда ба муҳлати аз 3 моҳ то 6 моҳ лозим аст. қадами ҳаштум, омодагии коргардон ва наворбардор. мо дар подкастҳои қаблӣ дар бораи командаи филмсоз ва технологияи синемо гуфта будем ки барои филми хубу касби офаридан чӣ гуна технология ва мутахассисҳоро мо бояд дошта бошем. имрӯз дар бораи филми таърихӣ суҳбат дорем. албатта ҳама созандагон дар сохтани филми таърихӣ сахт заруранд, вале коргардону наворбардор беш аз ҳама бояд таҷрибаи хуб дошта бошад. майдони сабти филми таърихӣ эксперимент ва ё таҷрибаомӯзиро намебардорад. ба он коргардон ва наворбардори хеле хос муҳим аст.
کارگردان باید همه قسمت ها را فهمد و آنها را در یک چهارچوبه جمع کند. نواربردار باید داند که چگونه این صحنه ها را به طور ویزوالی ثبت کند. آنها یکجا باید شیوه زیبایی گفتن و نشان دادن تاریخ را سازند. اگر آنها آماده نباشند تمام زحمت دیگر بیفایده می شود. کارگردان با نواربردار مدت 1 سال تمام صحنه و حرکت و بند و بستی کمپوزیت صحنه ها را دقیق راسکادروفکا باید کند. قدم نهم، سیخ گریمیاران. گریم نه تنها زیبایی است، آن تاریخ است. گریمیارها جوانی و پیری را نشان میدهند، زخمها را، شیوه موی، ریش و دیگر خصوصیت‌های آدمان زمان گذشته. اگر گریم خوب نباشد ابرازهای تاریخی ساخته می‌نمایند. سیخ گریم باید با دقت کار کنند. برای آفریدن فیلم تاریخی با تفاوت از فیلم‌های زمان معاصر گروه گریمیارها لازم می شوند. چند نفر متخصص گریم لازم است که آدمان زیادی فیلم تاریخی را پردازگری کنند. ابرازهای فیلم‌های تاریخی زمان و نازکی‌های زیاد را طلب می نمایند از گریمیاران. در بخش سیخ گریمیاران از 5 تا 8 نفر متخصصان گریم تا زمان آغاز ثبت فیلم ماه‌های زیاد با اکتیاران کار میکنند تا ابرازهای ضروری فیلم را پیدا کنند. قدم دهم، افکت های ویزوالی. بسیار جایها، قلعه و بحرها و صحنه ها را امکان ندارد با دست انسان سازیم. برای همین افکت های ویزوالی لازم می شوند. مثلا ساختن قلعه بزرگ، لشکر زیاد یا شهر کهنه، اینها را می توان با گرافیک کامپیوتری ساخت. اگر ویزوال عجیب و زیبا باشد فیلم تاثیرگذار می شود. در بخش افکت های ویزوالی تخمینا از 10 تا 20 نفر متخصصان به مانند انیماتور، سوپروایزر ویفیکس و 3دیشنیک ها به مدتی تا 8 ماه معمولا برای یک فیلم کار میکنند. این 10 قدم مهم بود که برای ساختن فیلم تاریخی حتمی است. بدون این قدم و متخصصان آن اصلا فیلم تاریخی ساختن امکان ناپذیر است. به حساب میانه از روی قدم هایی که در بالا دقیق گفتیم برای ساختن فیلم تاریخی نزدیک 120 نفر متخصص و 36 ماه وقت لازم است تا یک فیلم تاریخی ساخته شود. این حساب ما تخمینی و یا خام نیست، آن عمیق است. برای ساخته شدن فیلم تاریخی اگر همین روز تصمیمش را بگیریم و از پگاه کار را شروع کنیم نه کم از 3 سال وقت می رود. تماشابینان عزیز، من مثال فیلم های تاریخی ساخته شده را نمی آورم چون در بخش های گذشته درباره آنها زیاد گفتیم. تنها همین را می گویم که برای ما تاجیکان فیلم تاریخی ساختن باز از آن جهت دشوار و گران است که هنوز ما این کار را تجربه نکردیم. یک، دویم دکوراسیا و کاستوم یگان دوره را حالا نساختیم. زمینه و بایگانی فیلم های تاریخی ما خالی است. یعنی ما از صفر کار را باید آغاز کنیم. میگویند پس از ساخته شدن فیلم تاریخی عصر باشکوه یعنی ویلیکولپنی ویک، ترک ها برای ساختن فیلم دیگری تاریخی خود احیای ارطغرل خراجات کم و وقت کم صرف کردند چون دکوراسیا و قسم لباس های اساسی مصافکا و صحنه های اپیزودی الکی بود و بیش از همه تجربه الکی ساخته شده بود. متخصصان الکی تجربه بزرگ گرفته بودند. ما هم اگر قصر و زمانی مثلا سامانیان را با پررگی یک مرتبه سازیم، فیلم های بعدینه زمان سامانیان خیلی و خیلی کم خرج خواهند شد. حتی فیلم های کوتاه زمان اسماعیل سامانی را دانشجویان قریب که رایگان میتوانند به نوار گیرند. امیدوارم شما میفهمید من چی میگویم. یعنی وقت زمانه و کاستوم آن دور کاملا ساخته میشود آن چندان مراتبه استفاده میشود. از همه مشکل یک مراتبه ساختن است.
дӯстони азиз, мо дар боло дар бораи 10 қадами муҳими сохта шудани филми таърихӣ гуфтем. вале як қадами аз ҳама муҳими дигар аст ки агар он набошад ин 10 қадам ҳаргиз ба вуҷуд намеояд. агар он набошад дар бораи ин 10 қадам ҳарф задан лофи беҳуда аст. ин қадами оғозбахш ном дорад тасмим гирифтан. яъне пеш аз ҳама мо бояд тасмим гирем ки ин корро мекунем. вақте тасмим гирифтем он мешаваду халос. тасмим гирифтан мисли тоб додани ҳамон калиде ҳаст ки муҳаррики мошинро ба кор медарорад. вақте мо тасмим гирифтем, навбати иҷро кардани 10 қадами дар боло гуфтаамон фаро мерасад. аз рӯи гуфтаҳои боло шумо фаҳмидед ки барои чӣ филми таърихӣ харҷи бузург мехоҳад. иҷрои ҳар қадам буҷаи худро дорад. шумо дидед ки то оғози сабти филм чӣ қадар зинаҳои корҳои омодагие ҳаст ки бояд иҷро шаванд. зинаҳои тадқиқоти таърихӣ, сценариянависӣ, сохтани павилёну декоратсияҳо, сохтани реквизитҳо, омода кардани мутахассисони декоратсиясозу реквизитсоз, омода ва мутобиқ кардани актёрҳо ба замони гузашта ва омӯзонидани аспсавориву шамшерҷангу камонкашӣ, бунёди сехҳои либос ва пардозгарӣ ва ғайраву ғайраҳо. шумо дидед ки то навиштани сценария чанд зина ҳасту чанд сол ва чӣ қадар хароҷот. баъзан аз ман мепурсанд ки ту сценарии филми таърихӣ дорӣ? ман ҳамеша мегӯям ки идея дорам, аммо барои навиштани сценария чанд қадами муҳиму хароҷоти дақиқ лозим ва пеш аз ҳама тасмими дақиқ. хулоса, филми таърихӣ шакли баландтарини худшиносӣ аст. ин на танҳо ҳикояи гузашта аст, балки архитектураи огоҳии миллӣ дар замони ҳозира. филми таърихӣ ин танҳо дар бораи гузашта нест. ин равзанаест ба он ки мо кистем ва ба куҷо меравем. ин як шакли гуфтугӯ бо фардо аст. мо имрӯз дар ҷаҳоне зиндагӣ дорем ки фарҳанг ва ҳикояҳо қудрат эҷод мекунанд. филми таърихӣ танҳо саҳнаву суҳбат нест. ин меъмории ҳофизаи умумии як миллат аст. ин воситаи таблиғи шахсияти миллӣ, забон, фарҳанг ва арзишҳост. на танҳо барои худ, балки барои ҷаҳон. сармоягузорӣ ба филми таърихӣ иқдоми шахсияти зирак аст. на ҳар як харҷи молӣ, балки сармоягузории тиллоӣ аст. он касоне ки медонанд ҳар сомонӣ ки барои филми таърихӣ сарф мешавад дар ҳақиқат сармоягузорӣ ба абадият аст. ҳамчун як эҷодкори тоҷик андеша дорам ки мо дигар дар марҳилаи оё лозим аст нестем. имрӯз вақте аст ки бигӯем лозим аст, метавонем, мо бояд анҷом диҳем. хулосаи ман Муҳиддини Музаффар дар моҳи майи соли 2025 ин аст ки ҷамъ намудани буҷаи умумии филми таърихиро интизор нашавем. агар касе аз шумо ва ё дӯстони шумо корҳои моро дида бошеду бовар дошта бошед ба тими мо ва омода ҳастед барои кӯмак ба ин лоиҳа, биёед вохӯрем, биёед сарҷамъ шавем, бишинем ва роҳи амалӣ намудани филми таърихиро суҳбат кунем. мо омода ҳастем дар натиҷаи кӯмаки қадами аввал кори филми таърихиро шурӯъ кунем. тими мо омода аст. таърих худ аз худ зинда намемонад. онро бояд зинда кард бо ақл, бо эътиқод ва бо амал. дар подкасти навбатӣ мо дар бораи саволҳои дар сари шумо буда суҳбат мекунем. нависед чӣ суолҳо доред ва чӣ посухҳоеро аз студияи мо мехостед ки дошта бошед. хайру хуш намекунем. то дидори навбатӣ.